дастаи Челси ягона тиме шуд, ки дар ҳар се мусобиқаи бошгоҳии Аврупо тавонист пирӯзӣ ба даст орад. Қаблан онҳо дар Лигаи Чемпионҳо, Лигаи Аврупо ғалаба карда буданд ва 2025 дар Лигаи конференсияҳо пирӯз шуданд. Хуб, Имонбек, мехостам атрофи мавсими сипарӣ кардаи Челси андешҳои худро мегуфтед. Бубинед, Челси сароғози мавсим чунае ки шумо ишора кардед хуб шурӯъ кард ва ҳатто гумонҳо мерафт ки ин ҳатто чемпион мешавад. Бубинед, ҳолат чунае буд ки онҳо то дар як фурсати тӯлонӣ дар зинаи дуюм қарор гирифта буданд. Вале бо мурури замон ман фикр мекунам он қадар шумораи зиёди бозигароне ки ба даста ҷалб шуданду дигар Мареско ба қавли сару калобашро гум карда медонад, киро дар мавқеи дуруст дарорад ба майдон, ки дар ҳайати асосӣ ҷой бигирад ва як ду трансферҳои нодурусте ҳам карда буданд. Бубинед, Жоао Феликс омадааст ба даста бар ивази гарон харидорӣ карда шуд ва дар даста кориро карда натавонист. Ин чизо, ин трансферҳои нодурусте ки Челси кард то ҷое барояш имкон доданд ва ҳамон ҷавонишавии айҳат ва худи таҷрибаи сармураббигии Энсо Мареска метавонист ба ин сабабгор шавад. Бубинед, ӯ як мавсими пурраро дар чемпионшип бо Лестер гузаронид ва баъдан ҳамонро ба дастаи топ дар Премер Лигаи Англия пайваст. Фикр мекунам ин таҷрибаи то ҷои ками мураббигии Энсо Марескам барои ин чиз сабаб шуд ва Челси тавонист ки аз як ҳолати хуб ба як кризис, ба як дастаи дорои кризис мубаддал гардад. Дар Лигаи Конференсия албатта ӯ рақиб надошт, онҷо бо тамоми пирӯзиҳо мавсимро пас сар карда буд. Вале дар як муддат вақте ки мо дар як барнома инҷо нишаста будем, худи Марескам гуфта буд ки мо ба қаҳрамонӣ, вақте ки кризис сар зад, мо ба қаҳрамонӣ омода нестем. Ин чиз ҳам аз лиҳози психологӣ, яъне ки тайёр набудани Челсиро барои қаҳрамонӣ ва барои мубориза будан ба ҷоизо нишон медиҳад. Аз як ҷиҳат боз ҳам ҳамон таҷрибаи ками мураббигӣ ва ҳамон ҷавон будани худи айҳатро бубинед. Вале бар замин агар хулосагирӣ кунем, Челси боз тавонист ки ба мавқеи Лигаи Чемпионҳо баргардад. Ин албатта як натиҷаи хуб аст барои дастае ки ҳам метавонад дар мавсими оянда дар Лигаи Чемпионҳо баромад кунад ва ҳам бо ҷоиза, ҳарчанд ки ҷоизаи марҳилаи сеюми чемпионат сабқати дараҷаи сеюм бошад, ҳатто факт он аст ки он бо ҷоиза ҷамъбаст кард ва дар як мавқеи хуби топ панҷгонаи ҷадвали Премер Лигаи Англия қарор гирифт ва фикр мекунам барои Челси ин як мавсими бад не, як мавсими миёна аст. Хуб, Гулрӯз, шумо чӣ андеша доред? Мухлисони дастаи Челси ва роҳбарияти тим дар маҷмӯъ метавонанд қонеъ бошанд аз натиҷае ки ин мавсим буд? бале, барои чӣ дилхоҳ мухлиси дастаи Челсиро пурсон шавед, дар аввали мавсим онҳо чӣ мехостанд аз дастаи Челси? ҳадақал як ҷоиза дошта бошанд, ҷоизаи дохилӣ, яъне ё ҷоми Англия ё ҷоми Лигаи Англия, дар кадом мусобиқа ширкат навазанд, як ҷоиза ва рафтан ба Лигаи Чемпионҳо. Яъне ба ҳар ду ҳамин мақсад дастаи Челси расид. ва танҳо як чизро ишора кардани ҳастам нисбати гапҳои Имонбек, ки Энсо Мареска на дар он ҳолате ки дастаи Челси ба кризис рӯбарӯ гардид, аммо дар он ҳолате ки дастаи Челси баръакс хеле хуб рафта истода буд ва як зина як ё ду имтиёз онҳо камтар доштанд аз Ливерпул, дар ҳамон ҳолат гуфта буд ки Манчестер Сити барои қаҳрамонӣ мубориза мебарад, Ливерпул мубориза мебарад, Арсенал мубориза мебарад, вале мо мубориза намебарем. Яъне дар ҳамон ҳолат гуфта буд ва тавре вақт нишон дод, яъне ҳақ ба ҷониби ӯ будааст. Воқеъбинона назар андохт ки мо барои қаҳрамонӣ мубориза намебарем ва хеле хуб парвез қай кардӣ дар аввали гап ки мо бояд ба натиҷае ки дастаи Челси дорад аз нигоҳи ҷавонии ҳаят назар беандозем, чунки сину соли миёнаи кулли ҳайати дастаи Челси 23 будааст. Аз ҳама футболбози хуб солхӯрдаи дастаи мазкур дарвозабон Роберт Санчес аст ки 27 сол дорад. Кулли ҳаят хеле ҷавон аст ва ин ҳаяти ҷавон маълум аст ки ҳамеша барои мисол мисли ҳаяти пухтаи Ливерпул ҳамаи бозиҳоро 38 бозиро дар як сати хуб гузаронда наметавонад. Ҳатто Ливерпул ҳам барои мисол 34 бозиро хуб гузаронд, 4 бозиро бад гузаронд. Яъне ин ҳаяти ҷавон наметавонад ва Имонбек бисёрам хуб ишора кард ки новаста ба он гӯем ки дараҷаи сеюм доштани Лигаи Конференсияҳо дар Аврупо, дар мусобиқаҳои бошгоҳӣ, вале барои ин ҳаяти ҷавон ва футболбозони ҷавоне ки аввалин ҷоизаи худро ба даст оварданд, ин хеле ва хеле муҳим аст. Яъне хуб ба мухлисони солхӯрдаи Челси, роҳбарияти Челси шояд дар бораи Лигаи Конференсияҳо умуман суҳбат ҳам накунанд ва он қадар аҳамият ба онҳо надошта бошад. Вале ба кулли футболбозон, ба худи Энсо Мареска, ба ҳама ҳаяти ҷавоне ки ин даста дорад, ҳамин ҷоизаро ба даст овардан хеле ва хеле муҳим буд. Чун бозигарони ҷавони дастаи мазкур, ҳар як ҷавоне ки дар ин тим бозӣ мекунад, шумо худ мушоҳида мекунед ки барои мисол Колвилл чӣ гуна дар сатҳи олӣ аст, хуб худи Кукурелля
ягона мушкили дастаи Челси ин оҳиста вобаста шудан ва вобастагии калон доштан аз бозии хуб ва баъди Кол Палмер буд. Барои мисол Кол Палмер дар сатҳи хеле баланд бозӣ мекард, Челси бал нарафта истода буд. Баъдан дар як марҳилаи мавсим Кол Палмер ки заиф гардид, бозиаш паст шуд, ассист намедод, пас намедод. Натиҷаи дастаи клуби Челси пас рафтанд. Вале он гӯем натиҷае ки барои худ аллакай таъмин карда буд дастаи Челси баромадан ба финали Лигаи Конференсҳо, хуб танҳо як ғалаба онҳоро аз Лигаи Чемпионҳо ҷудо мекард. Яъне ҳамин чизе ки онҳо то охири мавсим барои худ таъмин карданд, баъдан басанда буд барои дастаи мазкур ки то ҳам ҷоиза бигирад ва ҳам то ба Лигаи Чемпионҳо равад. Мавсим барои Лигаи Чемпионҳо хеле хуб буд. Барои дастаи Челси хеле хуб арзёбӣ мекунам. бале ташаккур. воқеан ҳам фикр дорам бо он дарҳамбарҳамие ки давоми 2 соли қаблӣ дар Челси буд, натиҷаи феълӣ бисёр хуб аст, чунки мо тавре медонем Челси албатта як лоиҳаи навро шурӯъ мекунад ва ояндаи наздик ин тимро мо бозам дар қатори муборизони ашаддӣ барои зинаҳои ифтихорӣ дар дохили Англия хоҳем дид.